салом дӯстон, барпо кардани тӯй барои духтарон орзуяшон аст. Ин рӯз яке аз муҳимтарин рӯзҳои духтар ба ҳисоб рафта, барои зану шавҳар шурӯи як сафари дуру дароз аст. Оиладор шудани ҷавонон барои падару модари онҳо ҳам рӯзи фаромӯшношуда нест. Фарзандон оилаи худро ташкил дода, худашон соҳиби фарзанд мешаванд. Падару модар солҳои зиёд ин рӯзро интизор мешаванд, то ин ки фарзандонашонро бо чашмони худ дида шодӣ ва хурсандӣ кунанд. Дар барномаи ин рӯза шумо қиссаеро мешунавед, ки монанди он хеле кам ёфт мешавад. Пас то охири барнома бо канали Некатоб ҳамроҳ бошед. Дар канали мо обуна шуда зангуларо паш намоед. Як лайки дигар ва мо наворро сар мекунем. Рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, спонсори видеои имрӯзаи мо ин ширкати 1x мебошад ва махсусан барои мухлисони канали Некатоб як бонус эмода кардаган. Ссилка қати ҳамитаи комментария якум закрепит кардаги медроен, регистратсия мекунен, шод мекушоен, промокоди нека менависен ба ҳарфҳои калони англисӣ, ба шумо $100 бонус метиҳанд, ки ӯро метавонед дар депозити аввал мисол ставка карда бурд кунед ва вақте ки регистратсияро полни мегзанед, шумо пулотонро ба ҳазур симат карда метавонед. маълумоти бештар дар ҳамун комментария закрепит кардаги фаромӯш накунед, ки даромада бояд шумо ҳатман регистратсияро пурра гузаред. номи ин марде ки табассум мекунад чин мебошад. ӯ фикр мекард ки шодию хурсандиаш ҳамеша боқӣ мемонад. Чин солҳои пеш ба як духтаре бо номи Крес оиладор шуда буд. онҳо оилаи хушбахте буданд. баъд аз сипар шудани солҳо ин зану шавҳар соҳиби фарзанд шуданд. бо омадани фарзанд оиларо шодию хурсандӣ фаро гирифт. чин гуфт, ки аз ин пас ба хотири фарзандам хушбахттар зиндагӣ мекунам. ҳамин тавр онҳо соҳиби чанд фарзанди дигар ҳам шуданд ва ҳатто наберадор шуданд. чин барои оилаи худ як намунаи хубе буд. ӯ саъю кӯшиш мекард, ки барои оилаи худ кор карда, онҳоро бо ҳама чизҳои хуб таъмин кунад. замоне ки сину соли ин мард ба 50 расид, яъне аз 50 ҳам гузашт, занаш Крес гуфт, ки боз ҳомиладор шудааст. албатта ин кӯдак барои онҳо ногаҳонӣ буд, аммо кӯдак ҳадияи худованд аст ва онро рад карда наметавонем. ба зудӣ духтарчаи онҳо таваллуд шуд ва номашро Ҷесси ниҳоданд. ин духтар хурдтарин аъзои оила буд ва худро хушбахт ҳис мекард. аммо замоне ки ин духтар 10 сола шуд, хабари баде расид. ҳамаро ғамгин кард. хабар ҳамин буд, ки чин ба бемории саратон гирифтор шудааст. табибон гуфтанд, ки ӯ вақти зиёд барои зиндагӣ кардан надорад. чин ҳам бо шунидани ин хабар ғамгин шуд, аммо фикри дигар чиз ӯро халалдор месохт. чин ба занаш гуфт, ки оиладор шудани духтарамро надида мемирам. ба ҳамин хотир хеле ғамгинам. аммо ин мард гуфт, ки то оиладор шудани духтарам зинда намемонам. ҳамсари ин мард Крес ба чин фикри олиҷаноберо пешниҳод кард. ӯ гуфт, ки барои духтарамон ҷашни оиладоршавии қалбакӣ барпо намоем. аъзоёни оила ба ин фикр мувофиқ буданд, яъне розигӣ доданд. то ин ки рӯзи оиладоршавии падари бемор ва духтари хурдсолаш расид, аъзоёни оила ҳама дӯстони худро барои иштирок дар чорабинии тӯй даъват карданд. Ҷесси хурдакак либоси арӯсии сафед рангро бартан карду, чин ҳам шиму костюмашро пӯшид. ҳамин хел падару духтар ба назди меҳмонон баромаданд. рӯҳонӣ баъд аз каме суҳбат гуфт, ки эълон мекунам, ки чин ва Ҷесси падару духтаранд. ҳамин замон ашқҳои ҳамаи меҳмонон ҷорӣ шуд. ҳарчанд ки ашқи зиёде рехтанд, аммо ҳамроҳ бо ашқ ҳам табассум карданд ва аз ин оиладоршавӣ хеле хурсанд шуданд. Ҷесси ҳам ин рӯзро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунад. ӯ низ пеши ашқҳои худро гирифта натавонист, аммо хурсанд буд, ки тавонист ки падарро бо орзуяш расонад. муддате баъд аз ин чорабинӣ чин вафот кард ва ғами бузурге ба оилаи ӯ расид. аммо баъд аз чорабинӣ чин дигар хавотир набуд, чунки ба калонтарин орзуяш расид. солҳо аз ин рӯйдод сипарӣ шуд, аммо бо як нигоҳ ба чеҳраи хандони ин падар инсон ба оилаи худ бештар муҳаббат пайдо мекунад. оилае ки ҳамеша бояд барои мо нисбати ҳар касе муҳимтар бошад. худ оила ва дӯст доштани наздиконро эҳтиёт кунед. бо онҳо бештар вақт гузаронед ва аз зиндагии худ лаззат баред. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, ширкати Азия Маркет ба фурӯши доруҳои гиёҳӣ машғул аст, ба монанди миноксидил барои баровардани риш, самиюан барои фарбешавӣ, доруҳои гиёҳӣ ба хотири бақувват кардани мардонакӣ, баровардани хунукӣ, барои дарди буғумҳо, барои як қатор бемориҳои дигар, ҳамаш доруҳои гиёҳӣ ҳаст ва ба фарорасии соли нав скидкаи 15% эълон кардаган. фурсата айдаст натиҳен. метавонед ба ҳамин номере ки дар рӯи экран дидестен занг занен, аз канали Некатоб салом расонен. шумо чанд сомоне ки харид мекунед намекунед, шумо да 15% скидка мекунам. то соли нав ва баъди соли нав ин скидка дигар десид намекунам. барои ин фурсата айдаст натиҳен. бародарои гиромӣ, любой намуд доруи гиёҳия дорад оригинала гарантия қати доставка по всей России. маълумоти бештар ан ҳамин номерро дар рӯи экран.